салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, навори имрӯзаи мо мешавад аз бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 11 дарвоза, 8 магазин. Якум риад мешавад, риади магазинои шишагӣ, 8 магазин. Биёен, ҳам қабурҳои хушрӯ доранд духтаро. Ира бин, шубкача барои кӯдако. И двойка ё тройка? Шубаи тоқай, нигоҳ кунед. Чӣ хушрӯ. Натуральный барнай. Нархш чанде? 300 сомон, 280 даметян. Беҳад фасонай духтаро, ай пеш. Мана биёен касседа дар корай, биёен барои кӯдако. Рақамашонам мемонам, доставкаям доранд. Аз ино бисёрай, нигоҳ кунед, бо иша бинен тройкача. Хушрӯи тройка бо дигар расветкаам дора. Ино чанда? Ира бинен охе. 250 сомон духтарако бинен. Ино қимат будан ҳамин намудо дигар ҷода 400-450 сомон ай. Иҷада бошад 250 сомон. Ира бинен чӣ фасонай. Тройка. Марҳамат духтаро, рақамашона мемонам, касида доставка дар корай, доставка доранд. Ишам ҳамин нархай. Ишам тройка духтарако. Мана иш 300 сомон. Ира вадаласка дора, инам хевай дора, брук дора. Ана баъдан бо ҳаст аз ана ин модел. Ин моделшам хушрӯи бадай бинен. Ишам 300 сомон ай. Инаям 300 сомон ай. Ира бурукша бинен чӣ хушрӯй. Мана вадаласкачаш духтарако ва баъдан анам хе костюмчаш. Ана духтарако ҳастай аз ана ин хе платьюшка ё двойка. Двойкои турки духтаро аз ин Тошкентам ҳастай, лекин аз ино тоза туркишай. Марамат касида дар корай, нархшон? Иш 300 сомон ай, тоза турецкиш. Иш 250 сомон. Вай размериш калон ай духтаро. Иё размерашон бо майда таракан. Баъд дорам бо пижамаҳои оригинал. Ина касида дар корай, пижамачаҳои оригинал 100 сомонӣ. Тез акция мегзаронанд. Баъд медонен духтаро, бори турецки агар хоҳен бо ами нархи арзон аминҷа биёен духтаро, борбори хучонай арзонай борошон. Ин амино 450 сомӣ будан, ҳозир ҳамаша 350 сомонӣ кардагиян. баъзе ҷода то 500 ин намуд куртачаҳоро мефурӯшанд. Хулас бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор, 11 дарвоза, 8 магазин, ряди магазинои шишагӣ. Инай барбиё чи? 200 сомонӣ. Ира бине. 100 сомон. 100 сомонӣ ира бине. Чӣ хушрӯай. Беҳад хушрӯ духтаро. Качествашда гап нест. Мана. И расветка агон чӣ дора? Ази бо розвишам ҳаст духтарако. Расветка доран аз ино. Ана баъдан духтаро либосои камизонои фасони кӯдакона духтариам аст, бачагиам астай. Нархошон чанди шидагиян? ҳар хелай 250 270 нем хелай нархошон бори оригинал духтарако. Ана баъдан барои баё ҳастай. Виписка аз родом ҳама намуд, виписка аз родом ҳама намуд модело ҳаст. Ира бинен. Ё чанд сомон? Ина бинен. Чӣ хушрӯ. Мана ёра бинен. Аҷоибот. И донаш ба фикрам ки 50 сомон ай. Бодикчаяй духтаро, бори турки. Мана касида дар корай, метавонен омада ай пеш бинен. Тамошобинои камизонора бинен чӣ хушрӯчаян. Бори турецки ғавсака ки фасонан. Мана беҳад ғавсакай. Ино 250 сомон буд, ҳозир 180 сомонӣ шидагиай. Марамат духтарако. Аҷоибот, сифати хуб. Ино дигар ҷода қиматанд духтаро. Хулас борошон ҳамаш чизе ки дар инҷа мебинед бори тоза туркияй. Баъд назар ба бисёри ҷойҳо арзонай. Метавонед бо як бор хутон омада аз пеш бинен. Тез бо акция мекунанд. Шапкачаошона бинене. Ё чандиян? Ай чанд сомон сар меша шапка? Ай 40 сомон сар мешава шапкачаҳои янхе турки необычный духтаро. Марҳамат. Касида дар корай, нависеншона доставкара шумода мефаҳмонанд. Ина либосакошона бинен чӣ хушрӯчаян. Мана ҳамаи ҳами ҳози арзон шидагиай духтаро.
аз нархҳое ки буданд ҳозир ҳамашон арзон шудагианд. мана рақами 8. рақамашон ама дар рӯи экран мемонам, шумо нависен, доставкара мефаҳмонанд. ё чанд сми? не, ино 200 сомон буданд кожинкачо, ҳозир 150 сомонӣ шудагианд. барои бренд начос дора. ғавса какан духтаро. дохилашона бинен чӣ ғавсай. беҳад фасонак. духтаракое ки бисёр дар бораи ами либосҳои кӯдакона пурсида буден, новорождёнӣ. марҳамат биёен иҷа ҳам қадар интихобшон бисёрай, ҳамаш бо борошон турецкиянд. ҳам шапочкаҳои ҷудогона доранд 10 сом, ҳам вай доранд намхе киртачаҳо доранд 10 сомон, турецкиш 10 сомон духтаро. марҳамат аз 10 сомон сар карда дар иҷа шумо либос пайдо мекунен. баъд бод медонед адиоло ҳастай. мана адиолчои кӯдаконаи туркӣ. нархшон ай чанд сум сар мешавад? аз 140 сомон нархш сар мешавад. тоза турецкиай. баъд ин хеле сумкаҳо ҳастай. сумкаҳо чанди? сумкаҳошон туркиё 800 сомон сар мешавад духтаро. мана метавонед ки бо хутон омада як бор бинед. ман рақамашона дар рӯи экран мемонам. касе даки ам хеборакҳои хушрӯ дар кораи качествои нақс марамад нависеншона бо шумода мефаҳмонанд. мера бинен ҳама чизошон хушрӯ, сифатҳои нақс. инчунин духтарако иёра бинен чӣ хе хушрӯ, двойкаям спортивкаю анам хе брижа. марҳамат 40 сомон. хеле нархи ҷода нест духтаро. баъд ёша бинен. ин аминошам ҳамаш арзон шудагиай, ҳамаш. и қисма 100 сомонӣ метиҳанд. баъди тарафа бинен. ира бинен чӣ хел хушрӯ бори турецки 100 сомон. мана иша бинен 100 сомон тройкаяй. диден аҷоибот хушрӯ 100 сомонӣ. ҳеҷ ҷодаи хеле нарх нестай духтаро. чанд тана вай доранд расветка. марҳамат расветкаоша бо хушрӯтар дида метавонед ки омада интихоб кунед. ина ёша 80 метиҳанд. вязани тозаҳо брендовиё. и чанда? ира бинед и 80 сомон двойка. 220 сомон буд, ҳозир 80 сомон шудагиай духтарако. мана иш чанда? ишам 80 метиҳанд, 160 сум буде. мана двойкаву тройкаи фасон. ҳама чизошон арзонай духтарако. марҳамат бо иам 80 сомон. бо метавонен хутон омада бинен фасонча. ҳам ина ёша бинен. иёрам садӣ метена. ина иноро ҳамаша 100 сомонӣ кардагиан. қиматӣ будан ҳозир 100 сомон барои шумо. марҳамат духтарако. дер накунен. омада борора хутон хушрӯ як ба як либосора бинену харидорӣ кунен.